родной амҷа Гонзалеста барои маш. Нам сукантар поён бра кантар. Маймуна мебини моҷа гап зисти. چی مرا تلاکی Ана ҳамурди. ором шен, пранк буде, пранк буд. Уна уҷа камера. Гумша сағира. Хай мардак бори риде на. Сия. Амҷа Гонзалеста зале ки амҷада машт мекини ку качатса мекини. маймуна мебини мо гап зисти. баги дастцота чӣ гуфтани? Ту мекшума ту трам қатиши. братан тира мешноси? гумча амҷа. брат ти чока тарсиди чи пранк буде уна уҷа камера. барои гузаштани границаи Украина ва Казахстан шумо метавонед дар инами номерҳо занг бизанед. мо шумода ваъда метем мошинҳои нав, мошинҳои иномарка дар раҳ бароҳат меравен меоен ва интернет вайфай ҳамаш бепул бехатарӣ ва суҳбати бародарона дар дуруни мошин. чанд сол шуд ки ҳами компания одаморо мебара меора ягон кас шикоят кардагӣ нест. мошинҳо ҳар рӯз рафта омадастанд ва шумо дер намекунед ба вақти соаташ ҳуҷҷатотона таҳ карда мемонед. номерҳо дар экранотон бародаро ва номерҳо дар таги видео ҳастай. марҳамат занг бизанед ҳама вақт шабу рӯз дар хизмати шумо. мо хурсандем ки шумо бо мо ҳастед. пацано амҷа намедонед Мамедонам. Унам бра. киҷо рафтес пештанигон намекини амира мешиносен чӣ мара расидеса ором ша брат ором ша Братан чӣ байқа серьёзни? Хачока дай ором ша брат мо шӯхӣ кардем братҷон ором ша ором ша ором ша не пранкай братано тарсидена ридена братано амҷа филармонияш киҷода ҳамус мери дасти рост мерае баъд мерае дасти чап фаҳмиди амҷа беста бача намебини гап задесем айвони чӣ ту радной нурматӣ накӯхи тира мешноси брат мада похвай не акаҷо маҷа нестам бест шӯхӣ кардем товба филармонияш киҷодай унам херост бра дидеста унам хебра унам тарафи чапрам ё рост не ам рафтам биги девол қапида бача чӯ кардасти тира мешноси намешноси короче ман тарафи рост бирам хули манро расиди бача гумушки сағира мекушумад ҳама туғрия брат аки рафтам биги бара биги дастсота ором ша брат тарсиди брат пранк сёмка дорем мардак боре риди қай риди братано филармонияш киҷодай филармония гуфти брат филармония бача намебини гап задести бачаҳо пранк буде пранк братва амҷа намедонед зали качатсаш гиҷода боша намеген қиле гиҷо рафтеса пештаниго намекини биқайма ҷарасуна мебурурме ҷабиё ором ша ҷабиё эҳсосос габзай мада похуа чӣ гуфтани чӣ меген шумо пранкай брат пранк радной амҷа қуртохона гиҷода унам поён тарафи чап бра брат поён гиҷо тарафи чап охи бача кури намебини гап задестем беақли чит ман иҷа саол додестам шумо ҳами қила мешносен гумчаамҷа ором ша брат ором ша ридане ором ша не натарсе не пранк буде ҳаминҷа зал киҷое брат мумкин унаму тарафҳои бача пешаниго намебини мо иҷа гап задестем ада похвай бача хта биқанаге биқлапониш братане бародарои азиз агар камхали видео шумода махкул шава ва дар оянда мо бисёртар ҳамхали видео мекунем фикртонро дар комментария нависен ва видеое ки бо мо ба ҳамхали фарманд мекунем конечно же беҳаққорат ва дар ҷо ягдита ҳаққорат дошт пешакӣ мегӯм бахшиш